Ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умеддорум ҳамаи шумо хуб ҳастед. Тамошобинони азиз, боз ҳам бори новинка омадагиад дар магазини 1001 майда чӯйда. Бозори Корвон рӯ ба рӯи ҳафтум дарвоза мешавад. Духтаро, аз ма шумода нишон метум чӣ омада. Ира бинен охи. Ина комплект 10 сомон. И 10 сомон ай. Ира бинен 10 сомон. Иҷа да ҳамаи чизошон 10 сумия, бисёр чизошон 10 сумия. Барои ҳавай нархша ниқ кунам, баъд гап занам тона. Ина 10 сомон. Мана ина ино 10 сомон. Инаям бори навай. Ина бинен охи, духтарако, чӣ хел хушрӯване. 10 сомон. Мана ин моделоям 10 сомон. Иш бо дигар цветшай, тёмныйтаршай. Ана баъдан, духтарако, ана миноям 10 сомонӣ. Иҷада бор бисёрай, шумо тамошо кунен то охири навора, духтарако. Мана рақамҳои яке аз савдогарора ман мемонам. Мисол, чизе ки нафаҳмиден, бо пирсеншона, суроғара намефаҳмен ё ки ягон чизи дига савол дорен, марҳамат, нависен, пирсен, ҷавобтон метиҳам. Ина иноям 10 сомонӣ. Инаи савокан, ҳамаш 10 сомонӣ. Баъд ана ин баргако бо омадиян. Ино тамом шуда буданд, духтаро. Ина марҳамат, бо омадай барои ягон чӣ гирифтан. Иҷода бисёрай органайзер, ҳар хел ва якои хушрӯ. Мана ҳамаш 10 сомонӣ. Диден, мана инора бинен. Хулас, 10 сомон. Мана 10 сомон. Ана баъдан ана ино новинка омадагиам, духтаро, пластмассияй, 10 сомон. Мана инам 10 сомон, бори новинка. Ина ино 10 сомон, духтарако. Инам хел ва яко ҳаст. Мана органайзерчао. Хулас, ҳамаш ҳаминҷа чизе ки мебинем, 10 сомонияй, духтаро. Мана баъд аз ино нишон додем. Инай бо модели навштине, бинем чӣ хел хушрӯча, 10 сомонӣ. Мана иноям бори нав, 10 сомон. Баъд инахе комплектако ҳастай, духтаро. Бинен чӣ хел удобный, хушрӯ, чанд намуд ришта, сузан, тевана, чӣ мегӯянд, уймоқу баъд метр, 10 сомон комплектш. Мана инам ҳама хел 10 сомон. Чандтаи вай доранд, чанд фасонӣ доранд. Хулас, 10 сомонӣ. Ина баъдан бо новинка, ина 10 сомон. Аз ин тарафам ҳамаи чизошон. Ана иҷа дуташ 15 сомон. Аз ин моделако ман бисёр нишон додагиям. Мана дудонаш 15 сомон. Иёша бинен охи, чӣ хеле ки гуфтум, духтарако, рақамҳои яке аз савдогарора ман мемонам. Чизе ки намефаҳмен, марҳамат, нависеншона, бо мефаҳмонанд. Баъд, духтаро, агар дар хотир дошта бошед, ҳамин чи тамом шуда буд, ҳамин қа бисёр мепурсанд, духтарои мо наёфтанд. Ира бинен, бо омада, 25 сомон буд. Мана мана диден, 25 сомон. Немҷа чанд модел омадагия, 25 сомон. Ина инош 30 сомон. Э, 25 сомон ая. Ира бинен, духтаро, барои рӯи дастархон манту мегирен, намха ягон тезакай, чакая, хулоса, барои ҳамаи чӣ 25 сомонӣ. Ана баъдан, духтарако, иҷада ҳастай бакало, як дона 11 сума. Я ино намо 15 сумо буданд, ҳозир 11 сомон шудай. Марҳамат, ина қисми поёнама. Ино бо калони бадан, духтаро, 15 сума буданд, дуташ 25 сум шудагай. Мана ҳозир и чи ҳай инаи? Крем барои даста. Креми даст 10 сомон ая. Ина, духтаро, креми даст, сухая салфетка 10 сомон. Хулоса, ҳамаи чи ҳаста иҷада, шумо метавонед пайдо кунед, нигоҳ кунед. Ина ино 10 сомонӣ, баъзеҳо. Ҳар намуда инем хеле вай омада. Подушкачаҳо чандаанд? Ҳа? Ина 20 сомона духтаро, чандта подушкаҳои нав омадай. Мана. Хушрӯ хушрӯча. 20 сомон. Марҳамат. Чанд та рангая? Собуношон ҳастай. Ду донааш 15 сомон, бо як намуди дигараш 10 сомон. Хулас собуношон лечебный будай. Бо биёен хитон аз наздик бинен. Мана. Иҷада 15 сомон. И чи ай? Ина духтаро, кондиционер для белья. Нами як пачкаш 15 сомон. Мана. Зубной паста ду донааш 15 сомон. Тарафта ҳама чизакҳои хушрӯ доранд. Дамашникошон ҳаст, сачоқчаҳо ҳаст. Ҳозир ман бо шумода нишон метиҳам дар рафти навор. Мана ин баё. Иё чанд сум буданд? Ино 30 сомон. Ман ӯ наворда нишон дода будам. На бо бинен. Ҷа чанд та рангая? Чанд та рангҳои хушрӯ омадагия духтаро. Мана духтари бачагӣ 30 сомон размер ҳаст. Баъд салфеткачаҳо ҳастай ҳар хела. Мана духтарако, ҳозир бо иҷа пасидора нишон метиҳем. Мана ин намуд пиёлаву косаву. Мана 10 сомонӣ. Инами модело ҳамаш 10 сомон духтаро. Инчунин иҷада бакало ҳастай 10 сомон ҳар намуда. Баъдан духтаро новинка, хеле новинка набуд. Ина марҳамат, бори нав 10 сомон. Марҳамат духтарако, кас седа ки дар корай биёен аз анамин новинкаҳо харидорӣ кунен. 10 сомон. Ана ин модел будак, аз ино бисёриҳо гирифтан. Ҳозир бошад мана новинкаҳо. Ба духтарако ира бинен чӣ хел обнӯшакҳои фасон омадагиай. Метавонен биёен бо ай пеш хушрӯтар бинен. 10 сомонӣ чанд модел. Иҷада бо бинен коричневый всё, ино новинкаян. Инора бори аввал наворда нишон метиҳем. Марҳамат. Дидем 10 сомон духтарако. Беҳад фасон. Аҷоибот. Марҳамат, бор бори навай. Ҳозир метавонен омада ҳамин намудора дастрас кунен. На духтаро. Ана баъд духтарако чӣ гуфтанем? Бори нав омад стульчико, и дафаш духтаро 65 не 70 сомон шидагиян. Марҳамат, ҳамира фаромӯш накунен. 70 сомон бо ҳозир ҳамаи рангош мебиёя. Ана баё ҳастай стульчикои бо 65 сомон. Ӯ партачаҳо 70 сомон, а ина ин калоно 65 сомон. Мана аз ино духтаро дида буден. Мана 100 сомон швабра ҳамроҳи ҳами сатилшай. Диден? Ана ино бошад 200 сомонӣ. Аз ина ман навор доштум, бобинен. 200 сомон и ваяй стиральный машинкаи майдача. Баъд ира бинен охи, қахшруам. Мана бори новинка. Диден обнӯшакҳои новинка духтарако 10 сомон. Марҳамат. Бор бисёр омадагиай. Баъд ами вайёра грелкора гуфта буден духтаро ҳастай, биёен. Бисёр пурсида буден, ҳаст. Марҳамат. Иҷада пасудоҳо мисли ҳар вақта беҳтарин пасудоҳо омадагиай. Ина 11 сумаш калонай. Бо 10 сума доранд, дида буден. И қисм бошад калон калонанд. Мана косабаринанд. Инош бошад 11 сомон. Мана ин моделҳо ҳамаш 11 сомонӣ. Ана инаш бошад, ино беҳад калонай, аҳамиятсен 15 сомон. Мана ҷа худаш навистагиай духтарако. Ана ин қисм бошад 10 сомон. Мана ана ин қисм чӣ намуд пасудае ки мегирен 10 сомон. Марҳамат хоҳишмандо. Боварӣ дорам ки маъқултон мешава. Инаи тарафам бинен чӣ хушрӯа. 10 сомонӣ. Мана ҳамаш 10 сими. Тамошобинони азиз, бо ҳамин навори имрӯзаи мо ҷамъбаст мешавад. Умед дорам, ки маъқултон шед. То наворҳои оянда хайр, саломат бошед, дӯстони азиз.